ассалому алайкум дӯстони азизам ва касаи хеле созаи хубаи саломатиётон хубаи вақтотон хушай. имрӯз 1 августи 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кинед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Lexus RX 350 ҳастай, замини фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи Фархор, ҳавлии фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи Хуросон, хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад аз шаҳри Кӯлоб, хона ҳастай бардрои азиз дар шаҳри Бохтар яъне ки Қирған ва як хонаи арзони дига ҳастай дар Россия. квартираи арзон ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ, квартираи арзон ҳастай дар шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамие ки аз заминаи бардрои азиз 23000 сомонӣ мега. Я заминаи 23000 сомонӣ ва се комната квартира ҳастай 180000 сомон. бардрои ғарибон шумо метавонед ки аз заминаи 193000 рубл да бихарен ва се комната квартира ҳастай 1512000 рубл. бардрои азиз, ҳамаи ҳамид чизо ҳастай. видеоро то охиша тамошо кунед, як дона лайкира бижихен, касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед. ана ки мерим устуста. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن جره کتلنیکی اینا کارو ببینید اینا کارو ببینید برادرها اینا همه بارو جمع میکنن این هم برادرها و همه از کفای کار مون اینا با گراج تاچکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها تست اینا بارو رو ببینید برادرها این یگام جای بهش نیست. اینا تازه ایدرونی کار من با شما بنوار گرفتم برادرها را کار کردن سر با هم باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم واسه زندگی کار خوبه زندگی کار براتون خوبه زنده باشید سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوان مردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدن سربلند خانم بود باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بور میکنن جوری میکنن بودن. اینا سربلند و خانواد باشه. бардрои азиз мегзарем ба 1 миллион имрӯза ва чиачкидор навора сар мекуна бо диққат гӯш кунед хонаҳои арзона гап мезанам. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб тарафи заминои Қурбони чол гуфтагиай 5 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ кухни баният дар дарунаш будай таги кайлдораш падвал доштай ремонташ дарунаш катур кардагиай мега ову светаш ҳастай мегзарониш тамом ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкам кардагӣ нарша гуфта ки 130000 сомонӣ бугӯ 130000 сомон. бардрои азиз маълумотша дар бар экран нависагим чанд сотиқаи мисол гиҷои шаҳри Кӯлоб дай ҳамаша нависагим. бардрои азиз наршам нависагим. номерои поёнгиш WhatsApp дора занг бизанед қади соҳиби хона маслиҳат кунед. бардрои азиз мегзарем ба 2 миллиони имрӯза телевизора пастарка ки як ана мошини киногӣ да мегзарем. бардрои азиз мошини десен Lexus RX 350 соли баромадаш 2013 экспорт сиёҳ панорама будай сӯзишвориш бензин моториш 7.5 коробкаш автомат танировкаш 1 сола адрес бардро шаҳри Бохтар яъне ки Қирған да будай. нархи мошино бардрои азиз 280 290 қариб 300,000 ай просто якада срочни пул дар корай барои ҳамин нарша 255000 сомонӣ гуфтисай. чхеле ки гуфтам нархи мошино 280 290 300,000 ай не ки якада срочни пул дар корай мега ки 255000 сомониш бугӯ бо нашод нархиш ячи дига арзон мекуна. номерои телефонаш аст занг зада қатъия ка маслиҳат кунед. бардрои азиз канали моро просмотрош миллионай бо мо кам реклама дорем. дӯстони азиз компанияке бозоралӣ ва компанияке назараш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шумораи Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои гортон ай пеши домтон ки ҷои даим бародарода удобния мерава ҳамҷа шуморо мегиранд ба мошинои беҳтарин ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқу саломат бурда миёранд. мошиношон мошинои беҳтаринай компаниярам компанияи беҳтаринай. бардрои азиз нархи навоша гуфта ки 7500 рубл бугӯ ай ҳамада арзон 7500 рубл. ина номерои телефонош аст. агар занг бизанед бигӯед ки номероро ай канали саудотиҷӣ гирифтам бо нашод нархиш шумода скидка мекуна. и бародаро беҳтарин одаман хичонамда. занг бизанед қатъия ка маслиҳат кунед. бародарои азиз хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. дӯстони азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе
байни политехникум ва шарора общежитии хлебзавод гуфтагиай дом деэтаҷаи дӯстони азиз духонага квартираи сехонагаш кардагиян дар 2 метаж қарор дора овсӯч мега ҳастай ремонти квартира миёна будай балконда кухни ва ҳамом доштай ҳуҷҷатҳош 100% ҳуҷҷатҳоша нав кардагӣ будиян нарша бардорои азизам 180 000 сомонӣ мега 180 000 сомон квартира бардорои азиз хеле ки гуфтам дар шаҳри Душанбе байни политехникум ва шарора общежитии хлебзавод гуфтагиат сони азиз маълумотша дар бар экран навистагим номерои телефонаш WhatsApp дора занг бизанен квартираи арзонаи шаҳри Душанбе бихарен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардорои азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед метавонед ки дар ин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидоро рекламаи зуруш мекунем. бардорои азиз хаста набошед мегзарем ба чорум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед хонаи арзонаи шаҳри Бохтар гап мезанам яъне ки Қирған хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар поёни вокзал деҳаи Биби Хурам 4 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ кухни баният дар дарунаш будай таги як хонаш подвал доштай ремонти хонаҳо миёнае бардорои азиз овсвеч мега ҳастай поёни хонада бо ариқи овам будай савду туғури бигира ҳуҷҷатҳоша хичон мекунан метаан гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ ҳоҷатхонаш бериндай нарша бардорои азизам 250 000 сомонӣ мега касе харидор бошен занг зада қати соҳиби хона маслиҳат кунед чӣ хеле ки гуфтам шаҳри Бохтар ана поёни вокзал дӯстони азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза касе ки айноҳияи Хуросонем бо диққат мара гӯш кунед айноҳияи Хуросон мисол тарафи Чорбоғ тарафи Уялиен бо диққат мара гӯш кунед ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон деҳаи Чорбоғ 10 сотиқ заминаи 5 дар хонара фундаментиш рехтагӣ овсӯч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош тайёрай гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ пеши бозори нав да бардорои азиз ҳамин пеши ана деҳаи Чорбоғ дар ноҳияи Хуросон як бозори нав кардагӣ будиян пеши бозор дай ҳамин ҳавлӣ нарша мега ки 135 000 сомонӣ срочнияй бо арзон мешава бардорои азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза хаста набошен лайкҳоро фаромӯш накарда бошен ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор ҷамоати Хутан кӯчаи Нурмат Сафаров 8 сотиқ заминаи 3 дар хона кухни баняк кайлдор фундаментош рехтагӣ 20 мошин хок овардагӣ будиян овсвеч мега ҳастай мегзарониш тамом кӯчада ов водопровод доштае бардорои азиз ҳуҷҷатҳош қарор дора срочни сумон дар коре мега барои ҳамо арзонаш кардем нархеш 23 000 сомониш мега пул мешид ҳози худо мехаридамашда бардорои азиз маълумотша дар бар экран навистагим касе ки айноҳияи Фархорен занг бизанен срочнияи замин бардорои азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам як хонаи арзон астае дар Россия ҳамура ози мисол маълумотша гап мезанам бо диққат ба чӣ ачки дора гӯш кунед хонаи десен қарор дорад дар Россия город Санкт-Петербург Ленинградский областда будай 6 сотиқ заминаи хонаи доштиёнаи фасон кардагӣ 3 дар хона доштай 6 сотиқ хонаи деэтаҷа 3 дар хона доштай ремонти хонаҳо миёнае бардорои азиз овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ прописка мумкинае мега нархеш 1 миллион 500 000 рубл мега алиша мешава ба хона ё ба ягон мошини соз дар Тоҷикистон бардорои азиз чӣ хеле ки гуфтам ин хона дар Россия город Санкт-Петербург дай 1 миллион 500 000 рублш мега алиша мешава ба хона дар Тоҷикистон ё ба ягон мошини соз дар Тоҷикистон боша номерои телефонаш WhatsApp дора занг бизанед маслиҳат кунед ана ки бачаёча мегзарем ба 8 эълони имрӯза агар ховуд бурдеса боша бихия кофе талхабза хов повуд бупара
бардруи азиз, квартира дишен қародора дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, Орентир, чойхона, радиосенсия. як хонагаи 68 квадратни метр дар 5 этаж қарор дора. ремонти хона 100% бардруи азиз 230 000 сомонӣ нархиш будай, маслиҳат барои нархиш дар даруни квартира мешава мега. ва бардруи азиз, соҳиби квартира гуфтагия ки алиш ҳама шава ба квартира дар шаҳри Душанбе ё ин ки мошинҳои 2011 боша болои суман битен мешава. ва беғарзи квартира бардруи азиз, ана дар доми баранбудагиш бо дига хел квартираҳои арзонам доранд. нархҳои квартираҳош 190 000 сомон болоай. без ремондор чӣ хеле ки дар кортон боша. бардруи азиз, касе дар мисол аз ноҳияи рӯдакӣ квартира дар корай, ҳами якада занг бизанен. беғарзи квартира 3-4 квартираи арзони дигарам дора. бисёри бардруи ғарибӣ хоҳиш карданд ки квартираи арзон аз шаҳри Ҳисор бумон. ина бардруи азиз, квартира десен қарор дора дар шаҳри Ҳисор, тарафи ҳаёти нав да будай. духонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 47 квадратни метрай. домои пешина квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот дагия ки салому алайкум, ана хонаи фурӯшӣ 2 ҳуҷрага дар 5 этаж қарор дора, оби гарма хунук доштай, кондитсионер доштай. хулоса мега ҳамаи шароитош хубай бардруи азиз. ана тамоми мебелаш қатъия мега нархиш 190 000 сомонӣ дӯстони азиз. 190 000 сомонӣ. числаи видеоро нигоҳ кунем бардруи азиз, барвақттар боша занг бизанен. агар дер шидагӣ боша, мақсад занг назанен ки ю квартирара фурӯхтагиай. мисол чизе ки ма реклама мекунам, агар нигоҳ кунем барвақт боша, занг бизанен. агар дер шидагӣ боша, занг назанен ки мисол ба телефоношон киштагӣ ё переда мемонам, барое ки уже фурӯхтагиай чизошона. хай дӯстони азиз, намхелӣ ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза аз куҷое ки мошини фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, ҳавлии фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан. ҳаракат кардам якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд, хая ки маъқул шид нашид. барои дастгирӣ кардани канали бачаи ашкидор ҳамои аддона лайкиро биҷихен ва дар комментиара бинависен ки савдотиҷе ба пеш. дӯстони азиз, аз куҷое ки хона, замин, квартиратон дар кораи комментиареда бинависен, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. ва аз куҷое ки замин, хона, квартира мисол намондам, бифаҳмем ки ай ҳамуҷоҳо ма дароӣ накардесан. леки бардруи азиз, каналда подписатсия кунен, иншоалло ки просмотрои мо миллионай. як рӯз не як рӯз айму хонаи маъқули дилта меёвӣ. барои ҳам подписатсия ки ӯ қавақта намегира. подписатсияра ҷиқиди зангулачара бологӣ дамон. ва бардруи азиз, як бародар канал доштай, дар ӯ каналаш фақат ана телефонҳои фурӯшӣ мепартофтай. ҳозир худаш гап мезана, гӯш кунен, касе мисол хоҳишмандем, бидроем подписатсия кунен каналашда. салому алайкум бародаро, апа хоҳарам, каме мардури телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихарен дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чизо ютуб да бародаро канал дорум. телефон тиҷе да ютуб бизанем бародаро канал дорум, подписатсия кунен, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болоисум ай пеш гап мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо доставка бесплатна, любой 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамия. номеремон 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехаред, 400 сом мехаред, любой хел телефона бародаро дорем. лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамия. бародаро ки кадоме мақсад тикток дорен, ютуб надорен, ютуб да телефон тиҷе биза, ютуб да бародаро канал дорум. да ютуб телефон тиҷе, ютуб да телефон тиҷе тоҷиқа бизанем бародаро, тоҷиқа бизанем, ютуб дам канал дорум. телефони арзон семози кредит метем, бе фоиз метем бародаро. лайк шапак не. тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пешакасмо телефон хариби бардар. дар панаҳи худо бошӣ.